чорабинии тантанавӣ барои гусали ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар комиссарияти ҳарбии шаҳри Турсунзода баргузор гардид. Дар рӯзи аввали даъвати тирамҳоии навазкарон дар ин ҷо ҷавонони бонангу номуси минтақа бо хоҳиши худ ҳозир гаштанд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, комиссарияти ҳарбӣ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва волидайни даъватшудагон дар ҷамомати тантанави иштирок ва суханронӣ намуданд. қайд гардид ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хеле ташаккул ёфта аз ҷиҳати таъминоти моддию техникӣ, қудрату маҳорати ҳарбӣ ва интизоми ҳайати шахсӣ нисбат ба солҳои пешин фарқияти зиёде дорад. артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамояд ва барои ҳар як ҷавонмард боиси ифтихор аст ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандию ҷавонмардии худро адо намояд. хизмат кардан ба ватан аслан хизмат кардан ба падару модар ва бародару хоҳарон аст. зеро ватан ва миллат ду рукни муқаддасест ки бидуни онҳо ҳеҷ фард сари баланду ифтихори инсонӣ дошта наметавонад. бояд гуфт ки имрӯзҳо садҳо нафар фарзандони бонангу номуси шаҳри Турсунзода дар ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ адои хизмати модар ватан менамоянд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ, варзишгарон ва хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода барномаҳои рангинро пешниҳоди меҳмонону даъватшудагон намуданд. ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода низ барномаи консертиро барои гусали навазкарон намоиш доданд.